ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Омодагии дастаҳои мунтахаб ба бозиҳои интихобии ҷоми Осиё 2027 ки финалии он дар Арабистони Саудӣ баргузор мегардад шурӯъ шуданд. Футболбозони тоҷик низ аз дигар дастаҳо қафо намонда бори аввал баъди нокомиҳо дар бозиҳои марҳилаи дуюми ҷоми ҷаҳон ва Осиё таҳти роҳбарии сармураббӣ Гела Шекиладзе дар шаҳри Душанбе бо ҳайати асосии худ ҷамъ омаданд ва имрӯз бо дастаи мунтахаби Непал дар як дидори дӯстона соати 18 ба вақти Душанбе ба масофи ҳам мераванд. гурӯҳи эҷодии мо дар машқҳои пеш аз бозии онҳо ширкат варзид. ба Гела Шекиладзе сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон бори аввал имкон фароҳам омад ки ҳайати асосиро ки дар оғози соли 2024 дар ҷоми Осиё бо бозии зебояш ҳангома эҷод кард ва барои роҳхат ба ҷоми ҷаҳон мубориза бурд ҷамъ овард. ӯ метавонист бо ҳайати пурқувват ба ҷоми Мердека ба Малайзия ва ё баъдан ба Таиланд барои ҷоми шоҳи ин кишвар равад ва сатҳи дастаи асосии Тоҷикистонро санҷад. аммо ин амал ба ӯ муваффақ нагардид. истиқлоли Душанбе бо умеди он ки дар Лиги Чемпионҳои Осиё ду олӣ ҳунарнамоӣ мекунад, бозигарони асосии дастаи мунтахабро ки дар ҳайаташ бозӣ мекунанд барои шарафи Тоҷикистонро ҳимоя кардан дар ин мусобиқаҳо иҷозат надод. танҳо Аҳтам Назаров ба даста пайвасту халос. бозиҳо тайёрии сахт дидастем. мо медонем чанд бозии охир тим миллӣ ягон бозӣ набуридак. мо ҳамаи чизҳоро анализ кардем, мо ҳамаро ҷобаҷо кардем, бозиҳои ояндаро тайёрии нағз дидем. хеле боварӣ дорем ки бозиҳоро мухлисоро хурсанд карда ай майдон мебароем. мо медонем мухлисои мо чӣ хел моро дастгирӣ мекунанд. бозиҳои футбол бисёр чизо мешавад. ҳаста бозиҳое ки мо ғалаба мекунем, қатъӣ монанд. мухлисои мо ҳамашон миннатдории худмон мерасонем ва гуфтанем ки ҳамавақт ба футболи тоҷик боварӣ кунед. мешаванд бозиҳое ки мо бой метиҳем, мо инро медонем, леки ягон бозингари тими миллӣ намехоҳад бой додан. баъд ай шумо боварӣ дорем ки шумо мебинед моро дастгирӣ мекунем. мо чӣ ай дастмон биёяд ҳамаи қувватҳое ки дорем дар майдон мемонему, ҳаракат мекунем, ғалабаро ба даст биёрем, шуморо хурсанд кунем. шояд истиқлолиҳо дар ҳайати дастаи мунтахаб бозӣ мекарданд, ҳоло вазъашон дар Лиги Чемпионҳои Осиё ду беҳтар буд. аммо ҳайҳот вазъи истиқлол дар Лиги Чемпионҳои Осиё ташвишовар аст. бозии аъзоёни дастаи мунтахаб дар ҳайати он саволҳои зиёдеро бармехезонанд. ба Гела Шекиладзе муяссар шуд ки дар он бозиҳо барои иваз кардани Рустам Ятимов ки лад бардошта буд, дарвозабон Олег Бакловро аз дастаи Уфа даъват кунад. ва ҳунарнамояшро мо дидем ва он ба талабот ҷавобгӯ аст. ҳоло ситоди мураббиёни тими миллии Тоҷикистон ҳайати мунтахаби кишварро иборат аз 24 бозигар, 4 дарвозабон, 6 ҳимоятгар, 9 ним ҳимоятгар ва 5 ҳамлагар барои бозиҳои дӯстона бо дастаҳои мунтахаби Непал 13 ноябр ва Афғонистон 19 ноябр даъват карданд. инҳо дар ҳайати даста ҳоло ҳузур доранд. дарвозабонҳо Рустам Ятимов, Ростови Россия, Олег Баклов, Уфа Россия, Муриддин Ҳасанов, Истиқлол, Далерҷон Баротов, Исаравшан. муҳофизатгарон Ваҳдат Ҳанонов, Сипоҳони Эрон, Зоир Ҷорабоев, Манучер Сафаров аз Нефтчии Ӯзбекистон, Аҳтам Назаров, Табриз Исломов, Додирҷон Қурбонов аз Истиқлол. ним ҳимоятгарон Парвизҷон Умарбоев, ЦСКА 1948 Булғория, Алишер Ҷалилов, Амирбек Ҷорабоев, Эҳсони Панҷшанбе, Шервонӣ Мабадшоев, Амадони Камолов ҳама аз Истиқлол. Алишер Шукуров, Вахш, Азизбек Ҳаитов, Равшан, Шӯҳрат Элмуродов, Регар Тадаз ва ҳамлагарон Шаҳром Самиев, Андиҷон Ӯзбекистон, Далер Шарипов, Металлурги Ӯзбекистон, Манучер Ҷалилов, Рустам Соиров ҳарду аз Истиқлол, Нуриддин Ҳамроқулов аз дастаи Вахш. тавре мебинем ин бозигарони интихобшуда 90% онҳое ҳастанд ки дар бозиҳои ҷоми Осиё буданд. Рустам Ятимов дарвозабони дастаи мунтахаб ба ҳайати асосии Ростов баргашт ва дар се бозии охир беҳамто ҳунарнамоӣ мекунад ва як пеналтиро ҳам баргардониду аз уҳдаи дар амн нигоҳдоштани дарвозаи Ростов бо сари баланд баромад. дар бораи Баклов гуфтем. ҳоло 4 дарвозабон дар ҳайати мунтахаби кишвар ҳузур доранд. Ну, ожидания от игры, конечно, положительные. Всегда приятно, я думаю, любому футболисту приехать в сборную, сыграть, так скажем, эти контрольные игры. Тем более в этот раз мы играем
дома, при своих болельщиках, поэтому это вдвойне приятнее. Ожидание только победа, и по поводу, как это повлияет в подготовке на отбор Кубку Азии, ну, конечно же, это большой плюс. Команда сыгрывается, да, где-то прошлые игры были неудачными, поэтому всем хочется реабилитироваться за прошлые игры. И, естественно, цель одна – это выйти на Кубок Азии 2027. ҳанӯз дастаи мунтахаби тоҷикистон асоси худро аз чемпиони 13-картаи ҷумҳурӣ Истиқлоли Душанбе мегирад. тавре қайд кардем, бозиҳои Истиқлол дар Лиги Чемпионҳои Дуи Осиё ва ҳунарнамоӣ бозигаронаш хеле поён рафтанд. он бозие ки Истиқлол дар бозиҳои байналмилалӣ нишон медод, намоён нест. акнун онҳоро сармураббӣ аз назар мегузаронад ва умед мебандем ки ин футболбозон ҳамон бозие ки Петр Шегерт бо дастаи мунтахаби мамлакат ба роҳ монда буд ва он бармегарданд ва муҷалло бозӣ мекунанд. дастаи мунтахаби Непал аз дастаҳои пурқуввати Осиё ба шумор намеравад, аммо чунин бозӣ барои сармураббӣ зарур аст, то ҳам натиҷа ба даст ояду, ҳам бозигарон озод ҳунарашонро нишон дода тавонанд. албатта аз сабаби сеюму чорум дастаҳо ба гурӯҳи Тоҷикистон шомил мешаванд. умед ҳаст ки мо онҳоро ба мағлубият гирифтор мекунем. аммо таърих гувоҳ аст ки мураббиёни пешинаи мунтахаби Тоҷикистон натавонистанд ки аз чунин марҳала гузаранд. аз дастаҳое мағлуб шуданд ки боварӣ кас намеояд. дербоз мо дар майдони худ дар назди мухлисонамон бозӣ накардаем ва дастаи мо имрӯз имконият дорад ки ҳунари худро нишон диҳад. албатта фурсати зиёде барои ин машқҳо, барои тамрин ба ин бозиҳо ва омода шудан кам буд, вале ҳоло ҳайати асосии дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо ҳам омадааст ва инҷо метавонад ки ҳунари зебои худро нишон диҳад. мо бар ин мунтахабҳое ки ба инҷо ба вохӯрӣ дӯстона омаданд, ҳам Непал ва Афғонистон метавонем пирӯзӣ ба даст орем. албатта дастаи мунтахаби Афғонистон ҳоло ба қатори дастаҳои пешрафта дохил мешавад. душвориҳо шояд пайдо шаванд, вале мо оҳиста оҳиста ба маҷрои бозии асосии худ бармегардем. дар ҳайати даста бозӣ кардани легионерҳо Ваҳдат Ҳанонов, Манучер Сафаров, Суҳейр Ҷӯрабоев, Парвизҷон Умарбоев, Рустам Ятимов, Шаҳром Самиев ки қадри чемпионатҳояшон олӣ аст, метавонад бозии дастаи мунтахабро бо ҳамроҳӣ шудани Алишер Ҷалилов, Аҳтан Назаров, Эҳсони Панҷшанбе қуввати дармонӣ наве диҳад. бозии аввал онро нишон хоҳад дод. бозии дуввуми дӯстонаи дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо Афғонистон ки сатҳаш хеле боло рафтааст, имтиҳони ҷиддие хоҳад буд. дар гузаштаи наздик мунтахаби Тоҷикистон бо ин даста рақобатҳои хубу бобароре дошт. охиринаш ба соли 2019 рост меояд ки он 1-1 мусовӣ ба поён расид. сармураббии дастаи Афғонистон собиқ сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон Усмон Тошев таъин шудааст ва бозигарони зиёдеро аз насли афғон берун аз Афғонистон ба даста даъват намудааст. дар нишасти хабарие ки дар меҳмонхонаи Румӣ гузашт, хабарнигорон бо интиқод аз даъват нашудани беҳтарин нишонзани лиги олии чемпионати мамлакат Ҷаҳонгир Эргашев, ҳамчунин Нозим Бобоҷонов ва Шариддин Бобоев ки бо сабаби лат бардоштанаш ба бозиҳои ҷоми Осиё нарафта буд, аз мураббӣ пурсиданд. агар ба ҳақиқати ҳол назар кунем, пурсиши рӯзноманигорон дуруст аст. чемпионати Тоҷикистон барои кашфи бозигарони беҳтарин гузаронида мешавад ва онҳоро санҷидан айни муддаост. сармураббии дастаи Непал Набин Наупане ки ба тозагӣ ба ин вазифа таъин шудааст, иброз кард ки бо дастаи ҷавонони Непал ба Душанбе омадааст. пас мо бозигаронамонро чӣ гуна месанҷем? аз ин рӯ ба дастаи мунтахаби Тоҷикистон барор хоста ба тамошои ин бозиҳо ба варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе меравем.